муҳокимаҳои оид ба шомилшавии Ӯзбекистон бо Иттиҳоди иқтисодии Евразия (АЕС) рӯз то рӯз шиддат мегиранд. Салом бинандагони Хабар ТГ, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. Дар он на танҳо коршиносон, балки дипломатҳо низ иштирок мекунанд. Тошкент ба гуфтаи мусоҳибони рӯзномаи Коммерсант масъалаи кафолатҳо барои саноат ва дигар бахшҳои иқтисодиро ба миён меорад. Бо бахшҳои иқтисодӣ ба миёни ин Москав аз ҷониби Ӯзбекистон интизор аст, ки пешниҳоди аризаро барои узвият дар АЕС таъхир накунад. мавзӯи ҳамгирории Ӯзбекистон ба Евразес дар конфронси Осиёи Марказӣ ва Авроосиё ҳамкориҳои бисёрҷониба пеш аз ҷолишҳои халқии глобалӣ баррасӣ шуд. ҷолишҳои халқии форуми мазкур аз ҷониби клуби мубоҳисавии Валдай дар ҳамкорӣ бо Институти таҳқиқотии стратегӣ ва минтақавӣ дар Ӯзбекистон 10-11 ноябр дар Самарқанд баргузор шуд. Дар он на танҳо мутахассисон ширкат варзиданд, Русияро расман роҳбари шӯъбаи сеюм кишварҳои ЭДМ Қазоқистон, Қирғизистон, Тоҷикистон, Туркманистон, Ӯзбекистон Александр Стрельник ва сафири Русия дар Тошкент Владимир Тюртенев